ассалому алейкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи Нокаут ТЖ қарор доред. Сару садоҳо Оиди ҷанги Дастин Порье бар зидди Нейт Диаз зуд панҷ шуда истоданд ва худи ҳозир шумо то чӣ андоза ҳақиқат доштани ин хабар барои худ маълумот мегиред. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита видеоро то охирша тамошо кунед, мо боша сар мекунем. Рафтем. ҷанговари амрикоӣ Дастин Порье дар бораи набарди худ бо Нейт Диаз аввалин шуда хабар дод. суханҳои Дастин Порье: чанд рӯз пеш ба ман занг заданд. Ин хело муҳлати кӯтоҳ аст ва ин ба ман писанд нест. Шартнома ҳоло ба имзо нарасидааст. Аммо агар ҳамаш хуб шавад, ман ин ҷангро қабул мекунам. Ман розигии худро додам. Акнун ҷавоби Нейт Диазро интизор мешавем. Айни ҳол санаи ҷангро гуфта наметавонам, аммо муҳориба пас аз 6 ҳафта баргузор мегардад. Мо дар вазни ниммиёна набард мекунем. Ман дар ин вазн ҳамагӣ як бор соли 2007 ҷанг кардаам. ҳамон вақт ман дар раунди якум ғалабаро ба даст оварда будам. ҳам акнун пас аз суханони Дастин Порье биёин акнун ҷавоби Нейт Диазро гӯш мекунем. Ман худи ҳозир ба UFC гап задам. Дар бораи ҷанг бо Дастин Порье гуфтам ки ҳамаш хуб аст. Ман мехоҳам ҳар чӣ зудтар ҷанг кунам. Аммо онҳо дар ҷавоб гуфтанд ки Дастин пасмонда аст ва онҳо ин ҷангро дидан намехоҳанд. Маро бубахш Дастин, аммо ту пасмондаӣ. умед дорам ки ҳар чӣ зудтар ин ҷангро ташкил кунам. ва ӯ боз дар охири ҷавоби худ Оливейраро низ пасмонда гуфт. хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё дар ҳақиқат босси калони UFC Дана Уайт ҷангро байни Дастин ва Диаз ташкил мекунад ё не? Чунки ӯ дар яке аз пресс-конференсияҳои баъди ҷангӣ ба саволи яке аз рӯзноманигорон гуфта буд ки агар мухлисон ин ҷангро хоҳанд, пас мо ҳатман ин ҷангро ташкил мекунем. Аммо чӣ хеле ки мебинед, ҳоло то охир барпо шудани ин ҷанг маълум нест. ҳамчунин боз саҳифаи расмии MMA Fighting менависад ки чанд лаҳза пеш ташкилоти UFC бо ҳар дуи ҷанговарон дар алоқа баромада буд ба хотири ворид кардани ҷанги онҳо дар яке аз картҳои аввали соли 2022. ба ҳамаи ин гуфтушунидҳо нигоҳ накарда ба мо хабар доданд ки ин муҳориба айни ҳол баргузор намегардад. сарчашмаҳои иловагӣ хабар доданд ки набард миёни Дастин Порье ва Нейт Диаз дар яке аз картҳои моҳи январ ё феврал ба нақша гирифта шудааст. Аммо UFC аз ин гуна нақшаҳо ва ташкил кардани ин муҳориба даст кашиданд. хуб дӯстон, фикри шахсии ман дар ин бора чӣ аст? Фикри шахсии ман дар он аст ки ин муҳориба дар турнири UFC271 баргузор мегардад ва ташкилоти UFC намехоҳад ҳоло дар ин бора эълон кунад. хуб дӯстон, шумо чӣ фикр доред? оё мо ин ҷангро мебинем ё не? ва агар ин муҳориба баргузор шавад, Нейт Диаз ғолиб мешавад ё ин ки Дастин Порье? фикротона дар комментария нависен. мисли ҳамешагӣ ман шахсан ҳамашро мехонам ва беҳтаринҳоша лайк мемонам. дӯстон, шумо агар то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. тақрибан 66% шумо видеоҳои моро бе подписка тамошо мекунед. ба шабакаи мо обуна шудан он қадар вақтро намегирад, аммо барои мо хеле муҳим ва зарур мебошад. обуна шавед, пушаймон нахоҳед шуд, чунки ҳамарӯза хабарҳои нав ба навро аз ҷаҳони MMA мо пешкаш шумо мегардонем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ин фасли зимистон дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.